дар мавсими имсолаи мусобиқа агар мо ҷадвали мусобиқаро таваҷҷӯҳ кунем, миёни 8 даста Сипар ҳамроҳ бо Сорокомпания имтиёзи якхела гирифтанд, аммо бо таносиби тӯбҳо Сипар дар зини аввал қарор гирифт ва дар 14 бозӣ бозингари дастаи Сипар Меҳрон Ризопур, легионер аз Эрон, беҳтарин нишонзад шуд бо 28 гол ва ҳамчунин дар бозии даври нимниҳои ҳам ӯ 2 гол ба самар расонид. Артур Юнусов, партофти ӯ ба Шавкат Алимов, имконият ҳаст барои бозингарони дастаи Сипар. Артур Юнусов капитани дастаи мунтахаби футзали Узбекистон аст. мутаваҷҷеҳ мешавем ки инҷо чӣ гуна мавқеат буд барои Парвиз Раҳматов, бозингари рақами 10. аллакай бозингарон дар айти дастаи Соро иваз шуданд. Раҳмон Али Шарифов чун мебинед бо тӯб аст, ба ӯ Муҳаммад Шарифов дар канори майдон кӯмак мекунад ва аз рост ҳоло Умед Хузиев дида мешавад таҳти рақами 12 ва таҳти шумораи 5. бисёр як имконияти хуб барои бозингарони Сипар ва Парвиз Раҳматов аввалин шуда ҳисобро боз мекунад. бубинед чӣ гуна ҳолатро бозингарони дастаи Сипар бо гол анҷом медиҳанд. шодиву нисори мухлисони дастаи Хуҷанд ҳадду канор надорад. хеле ҳам хуб партофт анҷом дода шуда аз марказ. фикр мекунам баъди як чанд муддат коргардон ҳатман ҳолати такрорро ба мо намоиш хоҳад дод. Гуляков, Раҳмонали Шарипов, Умед Қӯзиев, Муҳаммад Шарипов ва Раҳмонали Шарипов ҳоло дар чоргонаи асос дуюми дастаи Сорокомпания ба майдон омаданд. фикр мекунам то андозаи ҳамин чиз сабаби голи дастаи Сипар гардид. партоф бисёр ҳам хуб бо як расиш инҷо ба тӯб расид Парвиз Раҳматов. хеле ҳам партофти дуру дароз буд аз сӯи бозингари дастаи Сипар. Шавкат Алимов, зарбаи ҷаримавӣ ба нафи бозингарони Соро. Умед Хузиев, инҷо Гуляков зарба задани буд. инҷо акнун блуки ҳуҷуми дастаи Сипар идома медиҳад Парвиз Раҳматов. бибинед чӣ гуна мавқеат буд барои бозингарони дастаи Сипар. беҳтарин мавқеатро Парвиз Раҳматов аз даст дод. бозингари рақами 10 дастаи Сипар дарвозабон Фирӯзбек Муродов хуб бозӣ кард. баъдан Шавкат Алимов ҳам зарба зад, аммо зарбаи ӯ ба бозингари Соро расид. Хузиев, Раҳмон Али Шарипов, имконият боз ҳам барои бозингарони Сипар ва бубинед чӣ гуна зарбаи Шавкат Алимов тӯб ба дарвоза намерасад. аксари бозингарони дастаи Сипар узви тими мунтахаби футзали Тоҷикистон ҳам ҳастанд. партофти Шавкат аз болои дарвозабон Фирӯзбек Муродов. ҳоло бозингарони Соро кореро карда наметавонанд дар хати ҳамла. онҳо ягон вазъияти хуби голзанӣ ба миён оварданд. Диан Дедович, мутахассиси серб, сармураббии дастаи Сипар ва ҳамчунин сармураббии тими мунтахаби футзали Тоҷикистон. ҳоло акнун бозингарон дар айти дастаи Сипар иваз мешаванд.
натиҷаро ҳатман медиҳад ва замина мегузорад. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ дар рӯи хати ҷаримагоҳи дастаи Сипар ба нафъи бозингарони Соро. Файзали Сардоров, Муҳаммад Шарипов, Раҳмоналӣ Шарипов фолоки зарбаро иҷро мекунад. Муҳаммад Шарипов аммо иштибоҳ кард бозингари рақами 8 дастаи Соро. мавқеят ҳаст барои бозингарони Сипар ва туб аз майдон берун шуда аз пои Баҳодур Хоҷаев. Раҳмоналӣ Шарипов, қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. Иқбол Воситзода, Меҳрон Ризопур, Умед Хузиев тубро аз майдон зада берун кард. Муҳаммад Шарипов бозингари рақами 8 дастаи Соро аст. зарба иҷро мешавад. Фирӯз Бекмуродов тубро дошт ва имконият надод. Умед Хузиев ҳам иваз мешавад. Шарипов дар айти дастаи Соро бозингароне ки аз дақиқаи аввал бозӣ карда буданд ба майдон омаданд. Якрӯз Али Маҳмадов, партофти ӯ хеле ҳам хуб. Файзали Сардоров аммо сурати партофт сусттар буд. Ба ин хотир ба капитани дастаи Соро туб нарасид. бозам имконияти навбатӣ ва Раҳмоналӣ Шарипов хеле ҳам хост зарбаро ҷониби дарвозаи Сипар иҷро кунад, аммо натавонист ин корро анҷом додад. Дилшод Саломов, бозам Дилшод муқобили Файзали Сардоров. Пайрав Воҳидов дар экранҳои мову шумо, сармураббии дастаи Соро компания. умуман ҳолати ҷисмонии бозингарон ва дастаҳои футзали кишвар хеле ҳам хуб аст ва аз ин ҷиҳат умуман дастаҳои мо танқисе ҳам надоранд, аммо каме техника намерасад ба бозингарони кунунӣ дастаҳои футзали мо. ва ҳоло мо мебинем ки як бозӣ кушод, як бозие ки аз он ҳаловат барем умуман дар ин гуна бозиҳо дида намешавад. Меҳрон Ризопур, пойбозиҳои ӯ дар канор ва дарвозабони дастаи Сипар ҳам бо мушкили тубро аз майдон зада берун кард. Сипар ва Соро иштирокчиёни ду мусобиқаи охири Лигаи қаҳрамонҳои Осиё оид ба футзал байни бошгоҳҳои футзал ҳастанд. Сипар соли 2018 Тоҷикистонро баъди ғалабаи худ, баъди ишғол кардани зинаи дуюм дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал муаррифӣ кард. ҳоло як имконияти дигар, вале дастаи Сипар соли 2018 дар гурӯҳи худ он қадар натиҷаи хуб ба даст оварда натавонист. онҳо бо дастаи футзали Мес Сангуни Эрон, Банк оф Бейрути Лубнон ва инчунин АГМК-и Ӯзбекистон бозӣ карданд, танҳо 3 хол ба даст оварданд. дастаи Сипар он вақт дар бозии охир танҳо АГМК-и Ӯзбекистонро мағлуб кард. Файзали Сардоров имсол бошад Тоҷикистонро дар ин мусобиқа ки моҳи август баргузор шуд дастаи Соро компания муаррифӣ кард, чемпиони мавсими гузаштаи Лигаи касбии футзали Тоҷикистон. онҳо дар як гурӯҳ бо дастаи Банк оф Бейрут, Вамос Матарани Индонезия ва Витория коллеҷи Мянмар бозӣ карданд ва Соро компания ҳам танҳо дар як дидор
тавонист ғалаба ба даст оварад ва ба даври плей-офф роҳат гирифта натавонист. Акнун дар мавсими соли 2020 Тоҷикистоно ки намояндагӣ мекунад, маҳз рақобати дастаҳои Сипару Соро инро муайян хоҳад кард. имконият барои бозингарони дастаи Сипар. Ориф Булуки, мавқеат барои Дилшод Саломов, аммо боз ҳам Фирӯзбек Муродов хубтар бозӣ кард. Муҳаммад Шарипов, Файзали Сардоров натавонист хуб бозӣ карда дар ин ҳолат. Саломов бисёр имконияти хуб барои бозингари дастаи Соро, аммо чӣ гуна дар ин ҳолат на, инҷо бо даст бозӣ накард дарвозабони дастаи Сипар. Малҳаз легионери гурҷии дастаи Соро беҳтарин имконият дошт. ҳоло довар ӯро ба назди худ мехонад. Коргардон каме инҷо фикр мекунам аз аввалтар агар ҳамин ҳолатро ба мо такроран нишон медод. Бале, офарин. Бале, дар дохили ҷаримагоҳ ӯ тӯбро бо даст бозӣ кард ва воқеан ҳам ин аз рӯи қоида буд. дарвозабони дастаи Сипар аз ҷумҳурии исломии Эрон Муртазо Фараҳанӣ аст. Файзали Сардоров, партофти ӯ ва боз ҳам мавқеат барои бозингарони Соро. Зарба иҷро шуда аз ҷониби Малҳаз легионери гурҷӣ, аммо бенатиҷа. Ориф Булуки хеле ҳам хуб бозӣ мекунад. таи солҳои охир бозингарон аз Эрон дар дастаҳои футзали мо хеле ҳам зиёд ҳастанд. инҷо қоидаи бозӣ воқеан ҳам вайрон шуд. Аз ҷониби Артур Юнусов корти зард ба ӯ дода мешавад. бале, инҷо ҳамин пойғеч ва амали бозингари дастаи Сипар доваро маҷбур кард ки ҳам зарбаи ҷаримавӣ таъин кунад ва ҳам ба ӯ корти зард нишон диҳад. ин гуна бозиҳо ва ин гуна рақобат барои ҳарду даста ҳассос аст. ба ин хотир дастаҳо намехоҳанд иштибоҳ кунанд ва намехоҳанд ба бох дучор гарданд. Файзали Сардоров зарбаро иҷро мекунад ва зарбаи ӯро дарвозабон баргардонид. капитани дастаи Соро компания Файзали Сардоров хеле ҳам хуб бозӣ кард. яке аз бозингарони хеле ҳам бо маҳорати тими мунтахаби футзали Тоҷикистон аст. Файзали Сардоров дастбарвари мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиши шаҳри Душанбе мебошад. умуман Файзали, Муҳаммад Шарипов инҳо бозингароне буданд ки дар футболи калон ва ҳатто дарвозабон Фирӯзбек Муродов ҳунарнамоӣ мекарданд, вале бо гузашти вақт онҳо корномаи худро дар футболи калон анҷом доданд ва ба футболи хурд гузаштанд. баъзе гузариши онҳо аз футболи калон ва ба футзал ҳам то андозаи сабаб дорад. баъзе онҳо воқеан ҳам бозингарони фавқулода буданд дар футболи калон. ҳоло як вазъияти хеле ҳам хавфнок. Парвиз Раҳматов муаллифи голи дастаи Сипар ва баъзе онҳо футболбози моҳиро ҳам буданд, аммо бо сабабҳои то андозаи гуногун ва махсусан даъват нашуданд ба тимҳои наврасони ҷавонон, онҳо аз корномаи футболи хурд анҷом доданд. ин то ҷое нигаронкунанда аст дар футболи мо. ҳоло имконият барои бозингарони дастаи Соро ва инҷо Малхаз буд. муқобили қоидаи бозӣ аз ҷониби Ориф Булуки вайрон карда шуд. корти зарди дуюм ба бозингарони дастаи Сипар аст. ин толор воқеан ҳам толори барҳаво дар шаҳри Хуҷанд ки дар манотиқи ҷумҳурӣ беназир аст. яке аз беҳтаринҳо ва ҳатто гӯем дар Осиёи марказӣ. соли 2015 дар ҳамин толор бозиҳои интихобии чемпионати Осиё дар минтақаи марказу ҷануби Осиё баргузор шуда буд ки тими мунтахаби футзали Тоҷикистон роҳат гирифта буд ба қисмати ниҳоии чемпионати Осиё. имконият барои бозингарони Соро ва мавқеат буд барои вахтанг. на, Малхаз будааст. ин беҳтарин имконият буд барои бозингарони Соро, аммо ту бо як расиш ба пои дарвозабони дастаи Соро аз майдон берун шуд. боз ҳам зарбаи кунҷӣ
Вахтан Кекеля. Малхас. دو نفر رو فریب میدید، نفر سوم رو هم فریب میدید، اما در همین لحظه فیضعلی بود یا محمد شریفوف اگر خطا نکنم به توپ رسیدن نتوانست. حالا امکانیت است برای بازیگران دسته سپر. عارف بلوکی، فیروزبک مرادov خوب بازی میکند. محمد شریفوف امکانیت خوبی گلزنی رو از دسته سورا استفاده برده نتوانست. این عکس الهجوم دسته سپر تکرارا به ما نشان داده میشود. артур юнусов, шавкат алимов. توپ از میدان بیرون می شود. باز هم بود توپ با فوتبالبازان مهمان. توپ را بوی از جانب پرویز رحمتوف. رحمتوف نتوانست توپ را به هم دسته خود رسانیده. عکس الهجوم دسته سورا و باز هم توپ را بوی اونها در حالتهای بسیار هم مشکل اشتباه میکنند. بلوکی قاعده بازی ویران نشده است. فیروزبک مرادov زود توپ را با وقتن ککل هوا میدهد. малҳас партофти худро хуб анҷом дода натавонист. ин ҳамон гузариш аз сӯи ориф блуки буд, вале ҳеҷ қоидаи бозӣ вайрон нашуда буд. ва ҳоло боз як зарбаи дигар. юнусов ин зарбаро иҷро мекунад. ӯ капитани тими мунтахаби ӯзбекистон гуфтем ки дар ҳайати дастаи сипари тоҷикистон ҳунарнамоӣ карда истодааст. иштирокчи ду финали чемпионати осиё аст. ҳоло боз ҳам мавқеат барои бозингарони сипар ва боз ҳам артур юнусов. имконият ҳаст. баҳодур хоҷаев. توپ از میدان بیرون می شود. در سال 2018 تیم منتخب ازبکستان در چمپیونات آسیا مقام سوم را کسب کرد که артур юнусов یکی از بهترین بازیگران در حیاط دسته منتخب فوتزال ازبکستان بود. امکانیت هست. артур юнусов در سال 2018 در تایپه چین مؤلف 4 گل شد همراه با همدسته های خود. غالب مسابقه تیم منتخب فوتزال ایران گردیده بود که یکی از بهترین تیم ها نه تنها در آسیا بلکه در جهان است. با این خاطر فوتزال در ایران فکر میکنم تا اندازه یکی از ورزش های دوست داشته ترین و شاید رقم یکم هم هست. امکانیت برای بازیگران دسته سورا. پرتافتی رحمانعلی شریفوف به نتیجه. مهران ریزاپور. اقبال واسط زاده. توپ از میدان بیرون می شود. ریزاپور فراهانی зарбаи ӯ ба канори майдон ба иқбол воситзода, аммо зарбаи муртазо аз майдон берун мешавад. раҳмонали шарипов боз ҳам имконият буд.
یک گروه مخلصان و هواداران فوتزال در این تالار شمارهشون خیلی هم زیاد است قرار دارند. این دومین بازی و آخرین بازی در همین تالار است، چون که بازی دیگری فینال در دوشنبه برگزار کرده می شود. بهترین فرصت بود برای بازیگران سورو. دروازه‌بان دسته سپر هم خوب بازی کرد. وقتا ککلیا ضربه زد، بعدا مهران ریزاپور تا اندازه اونقدر خوب هم بازی کرده نتوانست در جریمه‌گاه. بهادر خوجاєв بهترین امکانیت برای بازیگران سپر و اکنون عکس الهجوم دسته سورو رو می‌بینیم. پرتافتی امید قضیев، فرصت، ضربه باید اجرا کرده شود. امید قضیев باز هم امکانیت، چرا امید قضیев دو امکانیت پی هم را از دست داد. وقتا که کلیا با ما تکرارن بله اینجا پرتافتی او بود. امید قضیев نتوانست موفق شده. نه ضربه دوم رو وقتا که کلیا انجام داده است. ببینید بعد 5 دقیقه اولی رقابت که پورا برتری به نفع بازیگران سپر بود، مهمانان هم چند امکانیت داشتند در نزد دروازه بازیگران سپر و از اون فرصت ها استفاده برده نتوانستند. یونوسوف، مهران ریزاپور توپ را از میدان زده بیرون میکند. دلشاد سلامов، دیان دیدویچ مربی احساساتی هم هست و ببینید در مرز میدان چگونه هر لحظه به شاگردانش توصیه میدهد. پرویز رحمتوف، موقعیت برای بازیگران دسته سپر. پرتافت پرویز رحمتوف از دروازه‌بان سورو گذشت. فیضعلی سردارов خود را اینجا اداره کرده نتوانست. ارتور یونوسوف فشار میکند که او خودش به من یعنی فشار آورد، اما داور از جمهوری قرقیزستان اشاره میکند که اینجا قاعده بازی ویران شده است مقابل فیضعلی سردارov. و بسیار هم ضربه خوب و سری وقتی از جانب وقتا که کلیا. دروازه‌بان مرتضی فراهانی خوب بازی کرد و این حالت رو برطرف ساخت. ضربه کنجی نوبتی. امید قضیев بازیگری که نمکک یک امکانیت 100% گلزنی رو نتوانست استفاده کرده. عموما در بازی فوتزال امکانیت ها خیلی هم زیاد میشوند، باید بازیگران رو افتاده نشوند. امید قضیев دو نفر رو فریب میدهد. ضربه او ولی به سمت دیگر میرود. ضربه امید. مرتضی فراهانی، پرتافتی او با پرویز رحمتوف و باز هم امکانیت بود برای بازیگران سپر. پرویز رحمتوف خیلی هم امکانیت های خوب با میان می آورد. حالا گزارش بسیار هم زیبا، اما این حرکت دوم تا اندازه غیر قابل قبول بود. هجوم دسته سورو، ضربه و گل. وقتا که کلیا شوکت حلیموف توپ را به دروازه خود زد. 7 گل از جانب بازیگران سپر. توپ با یک دستش با شوکت حلیموف و واردی دروازه مرتضی فراهانی شد. با حالت تکرار متوجه میشویم پرتافتی وحتنگ که کلیا با گل انجام یافت. گروه مخلصان سورو کمپانیا نو بس از اون که شمارهشون خیلی هم کم است، به هر صورت در همین لحظه ها دسته خود را مخلصی دارند. محمد شریپوف اینجا از ستاد مربیان دسته سورو کمپانی اشاره میکنند که باید پاس بدهد. محمد فکر میکنم کسی نبود که برای کمک کرده. حساب 1-1
اما در نموله‌های میدان حساب تا حال وقت تأخیر نمی‌یابد. همان 20 دقیقه که از اول بود اشاره شده است. بازی دسته ها البته از 20 دقیقه عبارت است. در دو قسم دسته ها میتونن 40 دقیقه بازی کنند، اما طبق قاعده های فوتزال الله امکانیت برای بازیگران سورا باز هم ضربه کنجی. طبق قاعده های فوتزال توپ که از میدان بیرون شد وقت باز داشته می شود. حالا وقتا که کل اشاره میکند که او را باید عوض کند سرمربی. ҳайати сипар нисбат ба соро компания дида пурқувваттар ҳам ҳаст, зеро беҳтарин бозингарон ҷалб шуданд. ҳоло боз як фурсат ва малҳаз туби дуюми дастаи соро компанияро ба нишон расони ҳисоб 1-2 ба фоидаи меҳмонон. хеле ҳам хуб бозӣ кард дар ҳамин ҳолат бозингари рақами 55 легионери гурҷии дастаи соро компания. این آخری کار نیست. دیروز بازیگران سورا با حساب 2-0 پیش صف بودند و نتوانستند برتری خود را نگاه داشته. حالا سرمربی دسته سپارس تایم اوت گرفت. اینجا پیرو واحدوف را با ما نشون میدهد کارگردان. تولاری بر هوای قصر ورزش واقع در شهر خوجند در لبی ساحل سیردریا که مکانی بسیار هم زیبا و دیدنی است در نزد ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت شهر خوجند. بار دیگر تکرارا گل بازیگران سورا با ما نمایش داده میشد از ضربه کنجی. فارغ بالی بازیگران سپر را دیدیم در جریمه‌گاه مقابلت کردن نتوانستند. مقابل ملحظ مرت ودادزه بازیگری گورجی دسته سورا. ملحظ شوکت علیموف، артур یونوسوف، бозингар иваз мешавад дар райти дастаи соро. некрӯз али маҳмадов таҳти шумораи 6 ҳоло ба майдон омад. бозингарони ҷавон ҳоло истифода намешаванд дар райти дастаи соро ки онҷо комрон алиев аст, муҳаммад раҷабов, идрисёров, насим шарипов. дар бозии давраи нимниҳои онҳо дар ду қисм ҳама вақт ба майдон меомаданд. گل اولی دستای سورا توسط افتگول به ثمر رسید. شوکت علیموف توپ را به دروازه خود زد و گل دوم باشد از سوی ملحظ مرتس ولادزه بازیگر گورجی. وارد دروازه مرتضی فراخانی شد و از جانب دستای سپر باشد در آغاز رقابت انا همین نفر پرویز رحمتوف مؤلف گل شده بود. تا انجام نیمه اول وقت خیلی هم کم باقی مانده است. گزارش مستقیم ما از قصر ورزش شهر خوجند جریان دارد. بازی دومی فینالی چمپیونات تاجیکستان بین دسته های سپر و سورا. یونوسوف پرتافتی و پرویز رحمتوف. ضربه پرویز اگرچه اینجا با بازیگران تا اندازه حرکت نکردند ولی بسیار خطرناک بود برای فیروز بکمورودوف. ببینید چگونه ضربه پرویز رحمتوف از پهلوی دروازه از میدان بیرون می شود. فیضعلی سرداروف اما артур یونوسوف امکانیت نمیدهد. شوکت علیموف، حلیموف گزارشی و این دفعه مقابل محمد شریپوف خوب بازی کردن نتوانست. بازیگری رقم 7 سپر некрӯз али маҳмадов партофти ӯ ба малҳаз нарасид. имсол барои дастаи соро талафоти асосии осеби капитани даста акбар ортуқов буд.
که این بازیگری 30 ساله از پای خود جراحت برداشت و شاید در آغاز موسم آینده هم به میدان آمده نتواند. آسیبش خیلی جدی و در بازی امروز سیاوش خیوموف یک بازیگر دیگری دسته سورو هم نامنویس نشده است. یونوسوف موقعیت برای بازیگران سپر. دلشاد سلاموف ضربه دروازه‌بان مهران ریزوپور با میدان اومد. در رایت دسته سپر بهادر خوجاєв، دلشاد سلاموف در کنار میدان بازی میکند. پرویز رحمتов، مهران ریزوپور باز هم امکانیت. سلاموف از کنار میدان تا انجام هجوم دسته سپر رو ادامه داده نتوانست. فیضلی سردارов بسیار خوب زود توپ را به محمد شریفов هوا میدهد، اما صدرای هجومی سورو شد بازیگری دسته سپر. محمد شریفov از اویله بازیگران فوتزال هم هست. پدر او میرعلی شریفov سابق دروازه‌بان تیم منتخب فوتزالی مملکت است. حالا یک برادر او هم با فوتبال مشغول است. بهادر خوجاєв، اقبال واسیدزاده، مهران ریزوپور، خوجاєв سراسیم آورد. توپ را به دلشاد سلاموف هوا داد بازیگر رقم 19 دسته سپر و اینجا پاس را قبول کردن نتوانست. همین بازیگری دسته سپر سابق بازیگری دسته فوتزال استالافشان است و عموما بهترین ها به دسته سپر دعوت شدند. ملحظ ضربه او بهادر خوجاєв و باز هم اشتباهی همین بازیگر هجومی دسته سورو و دروازه‌بان این دفعه توانست این حالت را برطرف کند. اقبال واسیدزاده ضربه او و توپ از پهلوی دروازه فیروز بکمرادov از میدان بیرون می شود. دیروز در بازی اول بازیگران سورو گفتیم در آغاز رقابت توانستند با گل‌های زده خود به پیش برایند. فیضلی سردارов و ملحظ مرتس خваладзе دو دفعه در قسم اول گل زدند. بعداً شاگردان دیان دیدویچ در قسم دوم بسیار خوب بازی کردند و گل سلیمی سورو. امید کوزیف حساب 3-1 با فایده بازیگران دسته سورو. خیلی هم خوب بازی میکنند بازیگران سورو و امروز در حیط دسته سورو ببینید چگونه بعد دیدار اول آنها اشتباهات خود را اصلاح میکنند و در نیمه اول با پیش میبرند. بعد اون که یک گل به دروازه خود سر دادند، پرتافت فیضلی سردارov و ضربه امید کوزیف با گل انجام مییابد. артур یونوسوف توپ را با بازیگری دسته سورو. ملحظ امکانیت هست و ببینید پهلوی دروازه کمک میکند با بازیگران سپر. خوجاєв فاول هجومی دسته سپر. اقبال واسیدزاده ضربه او اما توپ از میدان بیرون میشود. فیروز سنگوف باز یک بازیگری دیگری دسته سورو کمپانی در دیدار امروزه شرکت ندارد. مقابل اقبال صابرجان گلیاکов دغل بازی کرد. اقبال واسیدزاده میدان را ترک گفت. حالا 3 دفعه قاعده بازی را ویران کردن بازیگران
дастаи Сипар ва як дафъа бозингарони Соро. Диан Дедович инҷо ба Ориф Булуки тавсия медиҳад. бозингарони Сипар тӯбро аз зарбаи ҷаримавӣ ба бозӣ дароварданд. Саломов тӯбро бӯи бозингарони Сипар бенатиҷа партов ба Дилшод Саломов. Артур Юнусов Ориф Булуки гузариши хеле ҳам хуб дошт бозингар рақами 15 дастаи Сипар. бисёр як ҳолати хубро инҷо бозингари Соро Малхаз Мурцхаваладзе иҷро кард. ӯ ҷониби довар ишора мекард ки бояд корти зард нишон диҳад ба бозингари Сипар. зарбаи ҷаримавӣ навбатӣ. Малха зарбаро иҷро мекунад. Зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Сипар ва ту ба тири дарвоза бармехӯрад. беҳтарин имконият буд. Шавкат Алимов тӯб аз майдон берун шуд. чорумин қоида вайронкунии дастаи Сипар ҳоло ба қайд гирифта нашудааст. имконияти навбатӣ Раҳмоналӣ Шарипов. Малхас зарбаи ӯ ва дарвозабон ин дафъа ин зарбаро бартараф кард. Он қадар хафнок ҳам набуд. Файзали Сардоров ба майдон меояд, капитани дастаи Соро. тӯбравои бозингарони меҳмон вақтан Кекелия натавонист хубтар идома дода ҳуҷумро. дар мавсими гузаштаи чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал Соро компания дар ҷадвали мусобиқа бо 79 имтиёз аллакай чемпиони Тоҷикистон шуда буд ва Сипар зинаи дуюмро ишғол кард бо 73 имтиёз. ин ду дастаи довталаб буданд барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ. ба қатори се дастаи беҳтарини Истарафшан ҳам шомил гардид бо 52 имтиёз. қоида вайронкунии навбатӣ аз ҷониби бозингарони Соро. имконият ҳаст барои мизбонон. Булуки, Саломов, тӯбравои хеле ҳам хуби Файзали Сардоров ва зарбаи ӯ дарвозабон ин зарбаро баргардонид. имконият ҳаст барои бозингарони Соро ва Собирҷон Гуляков ин зарбаро иҷро кард. беҳтарин имконият буд барои меҳмонон. мутаваҷҷеҳ мешавем Гуляков берист зарба зад ва Фароҳанӣ ин зарбаро баргардонид. ҳоло сармураббии дастаи Соро
Комрон Алиевро ба майдон меорад бозингари рақами 3, бозингари ҷавони дастаи Сороро Насим Шарипов ва умуман бозингарони ҷавон ҳоло ба майдон омадан дар ҳайати дастаи Соро. Муҳаммад Раҷабов, Комрон Алиев, Идрис Ёров ва Насим Шарипов. 4 бозингаре ки дар чемпионати Осиё 2019 миёни бозингарони 20 сола ширкат карданд аз ҳайати дастаи мунтахаби футзали мамлакат. мавқеат буд барои бозингарони Сипар ва ҳамин тавр нимаи аввал ба анҷом расид. дӯстони арҷманд зиёда аз 50 дақиқа идома кард 20 дақиқаи рақобат байни дастаҳои Сипар ва Соро. ҳисоби бозӣ 1-3 ба нафи шогирдони Пайрав Воҳидов аст. онҳо дар қисми аввал бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ карданд. баъди ҳисоби 1-0 ки Парвиз Раҳматов дарвозаи Сороро рахна кард, онҳо 3 дафъа тавассути 1 автогол ва голи задаи Умед Қузиев ва Малхас ба пеш баромаданд. акнун мунтазир мешавем дӯстони арҷманд қисми дуюми рақобатро бо иштироки ин дастаҳо ва биёед лаҳзаҳои беҳтарини нимаи аввалро якҷо тамошо мекунем. имкониятҳо дар оғози рақобат бештар ба нафи бозингарони Сипар буд. онҳо дар чанд ҳолат метавонистанд дарвозаи Фирӯзбек Муродовро рахна кунанд ва дар як фурсат Ориф Булуки 2 имкониятро пайҳам аз даст дод дар рақобат бо дарвозабони дастаи Соро Фирӯз Бекмуродов ва баъди гузашти чанд дақиқа билохира ҳисоб кушода шуд аз ҷониби мизбонон. партофти Шавкат Ҳалимов бо голи задаи Парвиз Раҳматов анҷом ёфт. бубинед аз кадом мавқеи майдон партофт ирсол шуд ва Раҳматов ҳам тӯбро ба дарвозаи Фирӯз Бекмуродов зад. дар як лаҳзаи дигар Парвиз Раҳматов беҳтарин имкониятро дар назди дарвоза аз даст дод ва ҳамчунин Шавкат Алимов ки мехост тӯбро аз болои дарвозаи Фирӯз Бекмуродов ворид дарвоза кунад, вале муваффақ нашуд. ва баъди гузориш шудани 10 дақиқаи оғози рақобат бозингарони Соро билохира ба худ омаданд. онҳо то андозаи як бозии куланд дигарро нишон дода тавонистанд ҳуҷумҳои пайҳамро ҷониби дарвозаи ҳарифон анҷом диҳанд ва қоидавайронкуниҳо зиёд буд аз ҷониби ҳар ду даста. Файзали Сардоров хеле ҳам фаул буд дар ҳайати дастаи Соро дар қисми аввали бозӣ ки чанд фурсат дошт ва билохира ҳисоб баробар шуд дар нимаи аввали рақобат ки партофти бисёр ҳам хуб иҷро шуд аз ҷониби бозингари фавқулодаи дастаи Соро ки онҳо тавонистанд муваффақ ба голзанӣ шаванд ва ҳоло лаҳзаи голзании бозингарони дастаи Сипар ба мо намоиш дода мешавад ки имкониятҳо хеле ҳам зиёд буд. Ориф Булуки, Артур Юнусов, вале онҳо аз чанд ҳолат хуб истифода бурда натавонистанд. ин имконияте ки барои Умед Қузиев ва Вахтан Кекелия буд ки ҳар ду ҳам аз имконияти 100% голзанӣ истифода бурда натавонистанд. ва довари бозӣ аз Қирғизистон дар чанд ҳолат корти зард ба ҳар ду даста нишон дод ва ин голи нахусти бозингарони Соро ки тавассути автогол вориди дарвоза гардид. Вахтанг Кекелия тӯбро ба назди дарвоза ҳаво дод ки онҷо Шавкат Алимов тӯбро ба дарвоза зад ва баъдан Малхас легионери гурҷии дастаи Соро тӯбро баъди партофт аз кунҷи майдон вориди дарвозаи мизбонон кард ва ҳисобро 2-1 намуд. голи сеюми дастаи Соро ҳам зуд иҷро гардид баъди як кӯшиш ки онҳо тавонистанд маротибаи сеюм дарвозаи ҳарифонро рахна кунанд. партофти Файзали Сардоров бо голи задаи Умед Қузиев ҷамъбаст шуд ва бо ҳамин дӯстони арҷманд нимаи аввали рақобат бо ҳисоби 3-1 ба нафи бозингарони дастаи Соро компания ба поён расид. бо ин бартарии онҳо акнун ба танаффус мераванд ва баъди чанд лаҳза мо бармегардем ба қисми дуюми қувозмоӣ байни дастаҳои Сипар ва Соро. ёдовар мешавем ки ин бозии дуюми финали чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи касбии футзал аст. якумин бор иқдоми Алифҷума танҳо 3 рӯз муҳлати
در سال 2019 هست. طبق قاعده های نوی چمپیونات تاجیکستان در 8 دسته که در جدول بازی میکند بعد انجام دو دوره رقابت دسته یکم با چهارم و دوم با سوم در دور نیم نهایی برای راه یافتن به فینال بازی میکنند. بازی های دور نیم نهایی عبارت از دو پیروزی و بازی فینالی باشد عبارت از سه پیروزی رو در بر میگیرد. با این خاطر الکی در بازی اول سپر با حساب 3 بر 2 دیروز غلبه کرد و این بازی دوم است که حالا در بعد نیمه اول بازیگران سورو با حساب 3 بر 1 پیشرفت هستند و ما اکنون متوجه میشویم به ادامه رقابت در قسم دومی بازی. هایتی دسته ها رو بار دیگر با شما معرفی میکنیم که در پنجگانه اولیه کدام از این بازیگران با میدان آمدند. سراول دسته سورو کمپانی که مهمون بازی امروز است. در حیات این تیم این نفرون از دقیقه اول با میدان آمدند. اقبال واسطزاده رقم 8، رقم 6 مهران ریزاپور، رقم 14 کاپیتان دسته دلشاد سلاموف، رقم 12 دروازه‌بان اساسی دسته مرتضی فراهانی و اینچنین رقم 10 پرویز رحمت. فولو جمی دسته سپر اما به نتیجه دلشاد سلاموف، پرویز رحمتов و ضربه دلشاد سلاموف تا اندازه مجبورن از میدان بیرون کرده شد. دسته سپر گفتیم مرتضی فراهانی، عارف بلو معذرت اقبال واسطزاده، پرویز رحمتов و اینچنین مهران ریزاپور و مرتضی فراهانی هستند. دسته سورو در بازی امروز که مهمان هستند حالا قریب بوده هفته گل دوم رو از جانب بازیگران میزبان ببینیم. ملحظ بازیگر رقم 55 مرتخفالادзе لегионер از گرجستان در حیث دسته سورو، رقم 9 کاپیتان دسته فایزالی سردورов، رقم 77 وقتان ککеля او هم از گرجستان است، رقم 77 سه نفر دروازه‌بان فیروزبек муродов، رقم 1 و محمد شریپов رقم 8 در حیث اساسی دسته سورو امروز با میدان آمدند. حالا هجوم دسته سپر و فیروزبek муродов با پیش بر آمد و این حالت رو بر طرف نمود. مهران ریزاپور، امکانات هست. مهران ریزاپور گزارش خوب و پرویز رحمتov میتوانست در این حالت توپ را وارد دروازه فیروزبek муродов کند اما با توپ نخترش نرسید و بازیگری دسته سورو فایزالی سردورов سری وقت توپ را از جریمه‌گاه بیرون کرد. حالا دو مقابل یک امکانات برای بازیگران سورو. محمد شریپov و وقتان ککеля امکانات را از دست داد. با تو بازیگران دسته سپر حالا متوجه میشیم دلشاد سلاموف از کنار میدان و با تو با مقابل او بازیگر دسته سورو است و اکنون عکس هجوم دسته سورو از کنار میدان و در اینجا فایزالی سردورov میتواند هجوم را ادامه داده و اما او در مقابل او دروازه‌بانی دسته سپر بود. امکانات برای بازیگران سپر چرا مهران ریزاپور باز ایستاد در هجوم دسته سپر. سلاموف توپ را با بازیگران سورو бек муродов، ریزاپور، رحمتov، امکانات برای بازیگران سورو. فایزالی سردورov میتواند ضربه را اجرا کند و پهلوی دروازه گل. وقتان ککеля حساب 4 بر 1 به نفع بازیگران دسته سورو است. دسته سورو که این حال در سفر بازی کرده ایستاده است با حساب 4 بر 1 و پیش بر آمد و مؤلف گل ببینید چگونه توپ را با دروازه خالی هم زد تا اندازه. وقتان ککеля نوفهمی نسیم شریفov بازیگر دسته سورو و سرمربی دسته سپر دیان دیدویچ пайда воҳидов ором мекунад сармурабби дастаи сипарро
اینجا نوفهمی بازیگران سورو و سرمربی دسته سپار است. باید من فکر میکنم اینجا احترام همدیگر را باید گذارند هر دو جانب، چون که او سرمربی تیم منتخب است و اینجا بعضی بازیگران دسته سپار هم دروازه‌بان احتیاطی شهرت عصبی هستم. من فکر میکنم نوفهمی بود میانی بازیگران ذخیروی هر دو تیم. فیروز رسولزاده دروازه‌بان ذخیروی دسته سپار است. این 4 گلی که بازیگران دسته سورو به دروازه سپار زدند تا اندازه نگران کننده هم هست و زیرا و تا اندازه به طورهای عصبی بازیگران سپار هم میرسد. اما بازیگران که پروفسیونال هستند باید به این چیزها داده نشوند. قاعده بازی ویران می شود مقابل ملخص و اینجا چی حدیث رخ داد در نزد دروازه سورو مقابل بازیگر رقم 55 دسته سورو کمپانی. قاعده بازی ویران شده است. متوجه میشیم پرویز رحمتوف داخل بازی کرد و بهترین فرصت رو هم بازیگر رقم 10 از دست داد. حالا رحمان علی شریفов با میدان میاد تحت شماره 13. دلشاد سلاموف پرتافتی و با اقبال واسیزاده ولی امکانیت نمیدند. از این نتیجه روحیه الهام میگیرند بازیگران دسته سورو. باز هم یک موقعیت برای بازیگران سورو و محمد شریفov این دفعه امکانیت را از دست داد. اونها با حساب 4-1 در بازی دوم پیشرفت هستند. عموما در بازی فینالی تناسب توپ‌ها حل کننده نخواهد بود. اینجا تنها پیروزی لازم است. اگر حالا در شهر خوجند دو بازی فینالی مساوی انجام یابد 1-1 من فکر میکنم در دوشنبه باز دو بازی دیگر برگزار خواهد شد. امکانیت دیگر برای بازیگران سورو و 5-1 بازیگران دسته سورو پیشرفت هستند. وختنگ لیگنر گرجی دسته سورو بسیار هم خوب بازی کرد. ببینید توپ را چگونه به کنجی دروازه مرتضی فراهانی میزند. بسیار هم ضربه تا اندازه سخت بود به کنجی دروازه و او نتوانست این ضربه رو برگردانده. انخترش دروازه‌بانی دسته سپار. بسیار 5-1 هجوم دسته سپار بود اما به نتیجه.
ориф булуки акнун туп дар ихтиёри бозингарони Сипар Артур Юнусов ва туп аз майдон берун шуд. имконияти навбатӣ барои бозингарони Соро ва боз ҳам Вахтанг Кекеля бозингари гурҷӣ ки хеле ҳам хуб бозӣ кард дар ҳамин ҳолат, аммо зарбаи ӯ бо як расиш ба Муртазо Фароҳанӣ аз майдон берун шуд. ҳисоби 5-1 хеле ҳам калон аст, аммо дар футзал ҳамин ҳисоб ҳам то андозаи ғалабаи як дастаро то андозае наметавонад таъмин бикунад. Ба ҳар сурат бозингарони Соро бояд фориғболӣ накунанд. онҳо барои нигоҳ доштани ин ҳисоб ва барои хубтар бозӣ карданд дар ҳуҷумҳои позитсионӣ ҳам муваффақ бошанд. дар аксар вақт дастаҳое ки албатта бо ҳамин ҳисоб ба бохт дучор мегарданд бештар аз дарвозабон ҳам истифода мекунанд, яъне бозингари панҷум ҳамчун дарвозабон ва бозингар истифода мешавад. ман фикр мекунам ҳоло бар вақт аст барои истифодаи чунин бозингар. Баҳодур Хоҷаев боз ҳам дар як ҳуҷуми дастаи Сипар муваффақ нашуд. Бозингаре ки имрӯз зуд ба иштибоҳ роҳ медиҳад. Ориф Булуки, легионери эронии дастаи Сипар, Шавкат Алимов, Юнусов, Булуки, қоидаи бозӣ аз ҷониби Раҳмоналӣ Шарипов вайрон карда шуд. Булуки, гузариши ӯ ва дарвозабон ҳам тӯбро дошт. инҷо довар ишора мекунад ки бозингари дастаи Соро қоидаи бозиро вайрон кардааст. шояд бале инҷо қоида вайронкунӣ ва айни замон ин сеюмин қоида вайронкунӣ дар қисми дуюм барои бозингарони Соро аст. се қоида вайронкунӣ дигар ба пеналти оварда мерасонад. Ориф Булуки дар назди туп, зарбаи ӯ ба кунҷи дарвозаи Соро буд, аммо туп аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. онҷо кунҷи дарвозаро аллакай Некрӯз Али Маҳмадов гирифта буд. Вахтан Кекеля аут ба нафи мизбонон, аниқтараш дастаи Сипар. Шавкат Алимов, Малхас, Файзали, на Умед Хузиев буд аст, маъзарат. Раҳмоналӣ Шарипов, инҷо довар бозингари дастаи Сороро огоҳии шифоӣ медиҳад, вагарна дар сурати такрор шудани ҳамин ҳолат ӯ ҳатман огоҳӣ медиҳад. инҷо дарвозабони дастаи Сипар эътироз кард. Муртазо Фароҳанӣ, диҳам Дедович садои хеле ҳам баланд дорад, ишора мекунад ки бояд бозингаронаш ба хати ҳамла раванд. умад бозингарони ҳам Сипар ва ҳам Соро узви тими мунтахаби футзалии Тоҷикистон ҳастанд. ман фикр мекунам дар майдон дӯстиву рафоқат вуҷуд надорад. дар майдон танҳо онҳо рақиби ҳамдигар ҳастанд, аммо берун аз майдон ман фикр мекунам онҳо бояд боз ҳамон дӯстии худро идома бидиҳанд, чун як ҳолате ки навакак пеши чашм омад баъди голи чорими дастаи Соро то андозе нигаронкунанда ҳам аст, махсусан аз сӯи бозингарони ҳарду тим. Дилшод Саломов, Алимов, Кекеля, гузариши хеле ҳам хуби ӯ аз канори майдон. муқобили ӯ бештар Артур Юнусов бозӣ карда истодааст.
ҳолати такрорро мебинем ки дар қисми дуюм қаҳрамони дастаи соро аст вақтан Кекеля ки осеб гирифт. то анҷом фикр мекунам вақт хеле ҳам кам боқӣ мондааст. Файзали Сардоров имконият ҳаст барои бозингарони дастаи соро. Фирузбек Муродов, Файзали Сардоров, Муҳаммад Шарипов, аммо тӯбро бои бозингарони Сипар хеле ҳам хуб бозӣ мекунад. Дилшод Саломов партофти ӯ, аммо Гуляков тӯбро аз майдон зада берун кард. Алимов бо тӯб, Дилшод Саломов, Алимов. Саросимагии бозингарони Сипар эҳсос карда мешавад. ҳоло Иқбол Восизода ва Баҳодир Хоҷаев омода ҳастанд ки ба майдон ворид шаванд. Меҳрон Ризопур, Булуки, муқобили Гуляков, ҳоло партофти ӯ ва ҳисоб 2-5 мешавад. голи дуюми дастаи Сипарро инҷо вориди дарвоза мекунад Дилшод Саломов, капитани дастаи Сипар. бубинед чӣ гуна Ориф Булуки хуб бозӣ кард дар ҳамин ҳолат. иштибоҳи бозингарони дастаи Сипар, махсусан дарвозабон Муртазо Фароҳанӣ. Файзали Сардоров хост аз ин иштибоҳ хуб истифода намояд. партов хеле ҳам хубу олӣ диди бозингари рақами 15 дастаи Сипар хеле ҳам хуб буд аст, чунки Дилшод Саломов дар як чашмзад аллакай мавқеи худро иваз кард. боз ҳам Ориф Булуки, гузариши навбати ӯ, аммо Гуляков муқобилат кард. Шавкат Алимов, маълум мешавад ки бозингарони Сипар бештар ба хати ҳамла мутаваҷҷеҳ мешаванд. ин чиз бозингарони Сороро водор мекунад ки онҳо бояд дар хати дифоъ бозӣ кунанд. имконияти навбатӣ барои Сипар ва Гуляков хеле хуб ҳунарнамоӣ кард дар ҳамин ҳолат. Шавкат Алимов, Меҳрон Ризопур, Дилшод Саломов, Ориф Булуки бисёр ҳам хуб Файзали Сардоровро фиреб медиҳад ин бозингар ва довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. Саломов, Ризопур, Булуки ва бубинед чӣ гуна пас аз ҷониби бозингари рақами 15 дастаи Сипар. воқеан ҳам техникаи баланди бозингари рақами 15 дастаи Сипар, бозингари эронӣ Ориф Булуки ба назар расид. қоида вайронкунӣ аз ҷониби Булуки муқобили Муҳаммад Шарипов. тӯб дар ихтиёри бозингари рақами 15 буд. то андозаи инҷо бозингари рақами 15 дастаи Сипар довар ишора мекунад ки қоидаро вайрон кардааст. зарбаи ҷаримавӣ. Умед Хузиев зарба назад. Файзали Сардоров, Умед, Файзали ва инҷо як бозигузорӣ аз ҷониби Файзали ва Умед. Вахтанг, Кекеля,
Файзали Сардоров. зарба аз ҷониби Малхаз иҷро шуд аз мусофаи дур, аммо он қадар хавфнок ҳам набуд барои Муртазо Фароҳанӣ. Шавкат Алимов партофти баъд Дилшод Саломов, бозам Шавкат. Чаро инҷо ба канори майдон пас надод Шавкат Алимов, ки Меҳрон Ризопур интизори пас буд. фурсат ҳаст. Шавкат Алимов осеб гирифт ё бозингари Соро. ҳар ду бозингар ҳам худро ба замин ҳаво доданд. маълум мешавад ки Шавкат Алимов дар ин ҳолат бале инҷо бозингари Соро пояшро нодуруст гузошт дар назди бозингари дастаи Сипар, вале ин қоида вайронкунӣ нест, мегӯяд довар. Ризопур Алимов партофти ӯ ба назди дарвоза ва Меҳрон Ризопур зарба зад. Агар бозам ба Алимов пас медод, ман фикр мекунам суръати баланди бозингари рақами 7 дастаи Сипар метавонист ҳуҷуми дастаи мизбононро идома дода. аут ба нафи бозингарони дастаи Соро. Файзали Сардоров хуб идора карда натавонист ва тӯб аз майдон берун шуд. Баҳодур Хоҷаев Файзали Сардоров инҷо қоида вайронкунӣ аз 100% бе ягон мубоҳиса ва Меҳрон Ризопур дағал бозӣ кард муқобили Умед Қузиев. довар ба ӯ корти зард нишон медиҳад. зарбаи ҷаримавии навбатӣ барои бозингарони дастаи Соро. Парвиз Раҳматов ҳоло ба майдон меояд ба ҷои Шавкат Ҳалимов. Соро ва Сипар дастаҳои навтаъсиси футзал ҳастанд дар кишвар, ки бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ карда истоданд. ҳарчанд солҳои аввал махсусан мавсими 2016-17 ва голи бисёр ҳам зебо аз ҷониби Файзали Сардоров бо тахаллуси Аршавин. хеле ҳам хуб тавонист Файзали тӯбро ба дарвозаи дастаи Сипар кард ва капитани дастаи Соро дар ҳамин лаҳза голи шашуми меҳмононро ба самар расонид. ҳисоб 6-2. зарбаи ҷаримавиро бисёр ҳам хуб иҷро карданд бозингарони Соро. ҳоло дар ҳайати дастаи Сипар бозингаре ба майдон омад ки дар дидори имрӯза бори аввал бозингари рақами 25 Самандар Шарипов. Иқбол Воситзода қоида вайронкунӣ аст инҷо. аз пушт фикр мекунам фишори бозингари Соро сабаб шуд ки довар зарбаи ҷаримавӣ таъин кунад. зарбаи ҷаримавӣ Иқбол Воситзода дар назди тӯб. ҳоло ӯ зарбаро чӣ гуна иҷро мекунад? зарбаро мустақим хеле ҳам зарбаи сахт бубинед. тӯб ба паҳлӯи дарвоза мерасад. беҳтарин зарбаи бозингари рақами 8 дастаи Сипарро дидем, аммо дар ин ҳолат
иқбол воситзода қоидаи бозиро вайрон мекунад. нигоҳ доштани туп дар миёни пойҳои худ. паҳлӯи дарвоза инҷо ба Фирӯзбек Муродову ҳамдастаҳояш кӯмак кард. вагарна мо метавонистем голи сеюми дастаи Сипарро бубинем. иқбол воситзода партофти нуаниқиу дар нахустин соли фаъолияти худ дастаи соро дар соли 2016 дар чемпионати мамлакат зинаи сеюмро касб карда буд. Сипар зинаи чорум. Раҳматов ҳуҷуми дастаи Сипар. иқбол воситзода гузариши ӯ ва Малхас инҷо тубро аз майдон зада берун мекунад. акнун бозингари панҷум истифода мешавад дар ҳайати дастаи Сипар. Дилшод Саломов дар нақши бозингари майдон ва дарвозабон ҳамчунин ҳоло дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад. имконият ҳаст барои бозингарони Сипар, вале Фирӯзбек Муродов тубро ба пеш зад. Алимов, Саломов, Артур Юнусов, вале бо ҳамин ба ин нигоҳ накарда бозингарони соро фишор меоваранд. Артур Юнусов партофти ба канори майдон. имконият ҳаст барои бозингарони Сипар, аммо Фирӯзбек Муродов тубро ба ҳамдастаи худ ҳамон медиҳад. имконият ҳаст. Дилшод Саломов ҳам ба пеш баромад ва ҳоло тубро дошт. ҳуҷуми дастаи Сипар идома меёбад. Ориф Булуки фурсати зарбазанӣ ҳаст ва туб ба дарвозабон мерасад. Меҳрон Ризопур, Юнусов, боз ҳам бозингари рақами 6 дастаи Сипар ва зарбаи Артур Юнусов аз паҳлӯи дароза аз майдон берун мешавад. бозингари рақами 15 дастаи Сипар ба мо нишон дода мешавад. ин ҳамон лаҳзае ки бозингарони Сипар метавонистанд муваффақ шаванд. бозигузори хуби Артур Юнусов ва Меҳрон Ризопур. ҳоло зарбаи кунҷӣ Артур Юнусов ва Дилшод Саломов маслиҳат мекунанд. Саломов, Юнусов, Шавкат Алимов. ду нафар дар канори майдон. Юнусов наздик мешавад. Дилшод Саломов, боз ҳам Юнусов. имконият ҳаст барои бозингарони Сипар, аммо тубро бо Некрӯз Али Маҳмадов ё Гуляков аст. На, ин Некрӯз Али Маҳмадов аст. сармурабби дастаи Сипар тайм-аут мегирад. Деян Тедович. ҳоло ӯ ба шогирдонаш мефаҳмонад ки бояд чӣ тарз бозӣ кунанд. вақт хеле ҳам зиёд аст барои бозингарони Сипар. 12 дақиқаи дигар вақт доранд онҳо. аммо ҳамин гуна тартибу услубе ки дастаи Сипар ҳоло бозӣ дорад ба нафи бозингарони соро ҳам ҳаст. онҳо яъне бо дарвозаи холӣ бозӣ карда истоданд мизбонон ва футзалбозони соро метавонанд аз аксулҳуҷум кор гиранд ва муваффақ шаванд. чун дар бозии футзал ин чиз бештар ба назар мерасад ки дастаҳое ки бо нафари панҷум бозӣ мекунанд дар анҷоми рақобат аз ҳамин ҳолат мағлуб мешаванд. ҳуҷуми дастаи Сипар ва Фирӯзбек Муродов боз ҳам хуб бозӣ мекунад. Шавкат Алимов,
Ориф Булуки. Зарба, ҳоло Дилшод Саломов хеле ҳам хуб бозӣ мекунад. ӯ ҳам нақши дарвозабон ва ҳам нақши бозингарро иҷро хоҳад кард. бозингари майдон 5 нафар аст аз дастаи Сипар. Шавкат Алимов, Юнусов, Дилшод Саломов, Артур Юнусов. ҳоло партофти ӯ ба бозингари рақами 15 бенатиҷа анҷом меёбад. ва инҷо иштибоҳи Шавкат Алимов ва голи ҳафтуми Соро Компания. Шавкат Алимов дар бозии имрӯза аллакай 2 иштибоҳ кард, 1 автогол ва инҷо пас ба бозингарони Соро. Муҳаммад Шарипов муаллифи голи ҳафтуми дастаи Соро Компания шуд. партофти Шавкат Алимовро пай бурд бозингари рақами 8 дастаи Соро ва тавонист тӯбро ба даруни дарвозаи мизбонон занад. Юнусов. Алимов. босам як ҳуҷум, зарба ҷониби дарвоза иҷро карда мешавад, аммо Дилшод Саломов зуд ба майдони ҷаримавӣ рафт ва ин ҳолатро дошт. Фирӯзбек Муродов бо ту бозингарони дастаи Сипар. Булуки пас нест, паси аввал мебоист ба Артур Юнусов равад. бисёр имконияти қулай барои бозингарони дастаи Сипар ва Ориф Булуки натавонист дарвозаи Фирӯзбек Муродовро рахна карда. зарбаи дарвозабони Соро ҳам ба нишон нарасид. бубинед чӣ гуна имконият буд барои Ориф Булуки. бозам мавқеат Булуки. Алимов. Юнусов. Шавкат Алимов. Дилшод Саломов. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст ва инҷо Вахтанг Кекелия дағал бозӣ кард муқобили легионери Ӯзбекистони дастаи Сипар. довар аз Қирғизистон ишора мекунад ки инҷо воқеан ҳам қоида вайронкунӣ аст аз ҷониби легионери гурҷӣ. Артур Юнусов боз ҳам имконият барои бозингарони Сипар. Саломов. Артур Юнусов. Шавкат Алимов. Набояд ин дафъа иштибоҳ кунад бозингари рақами 7 Сипар. Шавкат Алимов. Ризопур. Юнусов. Саломов. Ориф Булуки. зарбаи хеле ҳам баландтар аз майдон берун мешавад. соли 2016 гуфтем ки дар чемпионати Тоҷикистон дастаи Сипар Соро мақомҳои сеюм чорумро гирифта буданд. онҷо дастаи Дисинвест қаҳрамони Тоҷикистон шуд ва дар соли 2017 бошад дар лигаи касби футзал Сипар дуюм шуд ва Соро зинаи чорумро баъди Равшан ба даст овард. ин ҳам голи задаи Вахтанг Кекелия ки баъди кӯмаки Файзали Сардоров тӯбро ба дарвозаи Сипар кард. ва ин боз ҳам зарбаи ҳамон легионери гурҷии дастаи Соро. ин имконияте буд ки Дилшод Саломов бо гол анҷом дод. зарбаи ҷаримавӣ ҳам хуб иҷро шуда аз ҷониби бозингарони Соро Компания. иштибоҳи Шавкат Алимов ва голи ҳафтуми дастаи Соро ки онро Муҳаммад Шарипов ба самар расонид. ҳисоб 7-2 ҷараён дорад. боз ҳам нофаҳмӣ инҷо миёни
бозингарони ҳар ду даста мухлисони дастаи соро дар майдон ба бетартибӣ роҳ медиҳанд. мутаассифона нофаҳми бозингарони ҳар ду даста. ҳисоб 7-2. инҷо воқеан ҳам мутаваҷҷеҳ мешавем ки мухлисони дастаи соро ки аз минбари ғарбии ин толор қарор доранд, шояд бо ҳаводорони дастаи Сипар дар ҳолати он қадар хуб қарор нагирифтанд, вале мо дар ин лаҳзаҳо метавонем фурсатҳои хуби бозии имрӯзаро мутаваҷҷеҳ шавем. нахустин гол аз ҷониби бозингари Сипар иҷро гардид ки Парвиз Раҳматов муаллифи он шуд. баъдан бозингарони соро тавассути автоголи Шавкат Ҳалимов ҳисобро баробар карданд ва Малхас легионери гурҷии дастаи соро туби дуюмро ба самар расонид ва голи сеюм ба Умедхузиев тааллуқ дорад. ин дар нимаи аввал буд ки бо ҳисоби 3-1 дастаи соро ба пеш баромад. дар оғози қисми дуюм вақтанг Кекелия ҳисобро 4-2 кард, 4-1 кард ба нафи меҳмонон. баъдан дар ҷараёни ҳамин рақобат то андозае мо дидем ки чӣ гуна бозингарони соро пайи ҳам дар қисми дуюм махсусан фурсатҳои хуби голзаниро истифода намуданд. вақтан Кекелия гузариши ӯ зарба иҷро мешавад, аммо туб аз канори дарвоза аз майдон берун шуд. ҳоло дар айти дастаи Сипар дарвозабон иваз гардид. Фирӯз Расулзода ба майдон омадааст. ӯ бозингари дастаи сороро аз майдон гирифта истодааст. умуман дарвозабони Сипар бояд саросима нашавад. дар футзал вақт боз дошта мешавад. ин футбол нест. акнун Дилшод Саломов ба майдон меояд ва ӯ вазифаи нафари панҷумро иҷро хоҳад кард. Ориф Булуки, Шавкат Алимов ва қариб буд гӯли 8-уми дастаи соро компанияро бибинем. Саломов Фирӯзбек Муродов Файзали Сардоров хеле ҳам хуб бозӣ мекунад. Капитани дастаи соро дар бозии имрӯза воқеан ҳам Файзали Сардоров ҳунараш воло буд. Фирӯз Расулзода ба майдон меояд. ҳоло қоидавайронкунӣ аз ҷониби бозингарони Сипар буд. ба ин хотир зарбаи ҷаримавӣ ба нафи бозингарони меҳмон, вале Пайрав Воҳидов сармураббии соро тайм-аут гирифт. Фирӯз Расулзода воқеан ҳам ба бозингарон тавсия медиҳад ки бояд бозӣ кунанд. Деян Тедович инҷо нақшаи бозиро ба шогирдонаш мефаҳмонад. ӯ тавонист тими мунтахаби футзали Тоҷикистонро аз бозиҳои интихобӣ ба чемпионати Осиё 2020 ки моҳи феврал дар Туркманистон баргузор мешавад барорад. ин қоидавайронкунӣ ҳафтум буд аз ё шашум аст, мутаваҷҷеҳ нашудем, вале зарбаи ҷаримавӣ
ба нафи бозингарони дастаи соро. ҳоло мебинем ки чӣ гуна ин зарба иҷро карда мешавад. Файзали Сардоров, Умед Хузиев, Файзали Сардоров ва голи ҳаштум. ҳисоб 8-2 ба нафи бозингарони соро. Файзали Сардоров, капитани ин даста, хеле ҳам хуб бозӣ кард. зарбаи ҷаримавӣ аз ҷониби ӯ Умед Хузиев хуб иҷро шуданд. Умед Хузиев собиқ бозингари дастаи Сипар аст. Деян Додович асабӣ мешавад. Саломов, Артур Юнусов, бозии пур эҳсосотӣ бо иштироки дастаҳои беҳтарини футзали мамлакат. Соро ва Сипар дар шаҳри Хуҷанд ҷараён дорад. бозии дуюми финалии чемпионати Тоҷикистон аст. имконият барои бозингарони дастаи Сипар. Меҳрон Ризопур, тӯб аз майдон берун шуд. Дилшод Саломов, Фирузбек Муродов зуд тӯбро ба ҳамдастаи худ Некрӯз Али Маҳмадов ҳаво медиҳад. Артур Юнусов муқобилият кард. тӯбро аз майдон берун сохт. Файзали Сардоров, Умед Хузиев. ин ду бозингар хеле ҳам байни ҳам бозии хуб нишон медиҳанд. Ризопур, Булуки хеле ҳам хуб гузашт. олӣ бозӣ кард Ориф Булуки, аммо Раҳмоналӣ Шарипов муқобили ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. қоида вайронкунӣ навбатӣ аз ҷониби меҳмонон. ҳоло Мурод Алихулов ба майдон меояд. дарвозабони дуюми дастаи Соро Компания. зиёда аз 3 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. ин аллакай зарбаи пеналти аст ки қоида вайронкунии шашум барои бозингарони Соро буд ва фурсати хеле ҳам муносиб барои бозингарони Сипар. Шавкат Алимов, чун ҳамеша дар бозӣ даври ниҳои ҳам дидем ки Мурод Алиқулов дар зарбаҳои пеналти ҳариф ба майдон оварда мешавад. яъне ӯ дар ин гуна ҳолат маҳорати воло доштааст. дар даври нимниҳои ҳам 2 дафъа ӯ аз ин гуна зарбаҳои пеналти тавонист муваффақ шавад. ҳоло муқобили Меҳрон Ризопур аст. зарбаи бозингари дастаи Сипар ва тӯб ба паҳлӯи дарвоза бармехӯрад. ҳисоб 8-2 аст. Ориф, ҳоло Артур Юнусов зарба мезанад. тӯб ба нишон нарасид. зарбаи задаи легионери эронии дастаи Сипарро мебинем ки ба паҳлӯи дарвоза расид. Файзали Сардоров, Муҳаммад Шарипов, партофти Файзали, Фирӯз Расулсода. ҳоло бояд иваз шавад ва Дилшод Салом ба майдон ояд. ҳуҷуми дастаи Сипар, бисёр имконияти хуб. Ориф Булуки ва боз ҳам тӯб ба дарвоза намедарояд. зарбаҳои хеле ҳам зиёд доштанд бозингарони Сипар ки ба паҳлӯи дарвоза, тири дарвоза расид. Юнусов, Дилшод Саломов тӯбро аз даст доданд ва голи нуҳуми дастаи Соро Компания. ҳисоб 9-2. гурӯҳи мухлисони дастаи Соро Компания айни ҳол тими худро мухлисӣ доранд. иштибоҳи худи бозингарони Сипар буд.
Дилшод Саломов. Юнусов. Мавқият аст барои бозингарони Сипар. Артур Юнусов зарбаи хеле ҳам сахт мезанаду вақт хеле ҳам кам мондааст. 2 дақиқаи дигар. Дилшод Саломов боз ҳам дарвозабон ва ҳам бозингари майдон. Шӯҳрат Расулзода боз ба майдон меояд. Дар гирифтани исми мо иштибоҳ ҳам кардем. Инҷо собиқ бозингари тими мунтахаби футзали Тоҷикистон Акмал Ҷумаев кӯмак мекунанд ба ман. Ташаккури зиёд. капитани дастаи Соро Файзали ва туб аз майдон берун мешавад. Мурод Алиқулов дар экранҳои мо шумо дарвозабони дуюми дастаи Соро. ҳуҷуми дастаи Сипар, аммо тубра бои хеле ҳам хуб ва оло шояд голи даҳумро бибинем, аммо Некрӯз Али Маҳмадов инҷо натавонист дарвозабонро фиреб дода. фикр мекунам Соро дар позиции дуюми финалии чемпионати Тоҷикистон аллакай натиҷаи комилро ба даст овард. То анҷом камтар аз 1 дақиқа боқӣ монд. Артур Юнусов, Ориф Булуки тубро хеле ҳам хуб дар пои худ нигоҳ медорад ва маълум мешавад ки техникаи хеле ҳам баланд дорад. бозингари рақами 15 дастаи Сипар Артур Юнусов ва зарбаи ӯ ворди тури дарвоза намегардад. тубро дарвозабони дастаи Соро ҳам расидааст Мурод Алиқулов. сониҳаҳои ба шумор боқӣ мондааст. Меҳрон Ризопур, Юнусов, Ориф Булуки, тубра бои бозингарони Соро Насим Шарипов, тубра бои хуби Парвиз Раҳматов ва хеле ҳам хуб бозӣ мекунад. Булуки чаро зарба назад ва инҷо зарбаро анҷом дод, аммо бозингарони Соро тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. бозингарони ҷавон ҳоло дар майдон ҳастанд. Идрис Ёров ва дар канори майдон хуб бозӣ мекунад. ҳуҷуми навбати Соро ва зарбаи ӯ ту болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. ва ҳамин тавр бозӣ дастаҳои Сипари Хуҷанд ва Соро компанияи Душанбе бо ҳисоби калони 9-2 ба фоидаи дастаи Соро компания ба анҷом расид ва дар бозии дуюм то андозае ғалаба ба даст овард. инҷо нофаҳмӣ Пайра Воҳидов ва Диан Дедович будааст, сармураббиёни ҳарду даста. аммо фикр мекунам баъди анҷоми бозии дӯстӣ бояд миёни бозингарон идома ёбад, чунки дар тимҳои Соро ва Сипар бозингароне ҳастанд ки дар тими миллии футзали кишвар бозӣ мекунанд, бозингарони тими мунтахаб ва онҳо воқеан ҳам дар мусобиқаҳои оянда махсусан дар чемпионати Осиё моҳи феврал шарафи кишвари моро дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё ҳимоя хоҳанд кард бо пироҳанҳои тими миллӣ ва мо мебинем дастфишурии ҳарду ҷониб ва муборак бошад ғалаба ба ҳаводорони дастаи Соро компания Душанбе ки дар бозии дуюм баъди бохти аввал онҳо тавонистанд бо ҳисоби калони
9 бар 2 ғалаба кунанд. Акнун ду бози финали дигар дар душанбе мо шуморо интизор аст. дӯстони арҷманд, дар мавриди ин бози кай баргузор мешавад гуфта наметавонам, вале фикр мекунам дар душанбе ду бози ҷолиб байни ин дастаҳо баргузор хоҳад шуд. дӯстони азиз, бо тамошои лаҳзаҳои такрори голҳои бози имрӯза ки бо голи садаи Парвиз Раҳматов оғоз шуда буд, мо гузориши мустақими худро аз қасри варзиши шаҳри Хуҷанд ба анҷом мерасонем ва ҳамин тавр дар бози дуюм сорокампания тавонист ғалабаи комили худро ба даст оварад. Бо шумо будам Шорих Бобохол Мурзода ва ҳайати эҷодию техникии телевизиони футбол ки аз макони баргузори ҳамин мусобиқа гузоришро барои шумо омода кардем. Сеҳатманду пирӯз бошед. Якумин бор иқдоми Алиф Ҷумъа муҳлати насиҳат 2 баробар зиёд шуд. Танҳо 3 рӯз ҳамаи молҳо ба насиҳат